ассалому алейкум духтаракои азиз, созаи назаи саломатиётон хубай. Тамошобино бисёр хоҳиш карда будем ки королевский бархти падбаланд нишон тиҳен. Дар хотиртон бошад, ман порсол шумода нишон дода будам падбаландо. Ино патошон баланди хушрӯвай, качестваш зурай 600 сомон буд. Ҳозир 580 сомон метиҳем тона духтарако. Якм сортай. ҳамина бо пастошам ҳастай бори Дубай вай 550 сомонай. Бо ҳастай якум сорти Хитой вай 530 сомонай. ҳамина духтарако агар хоҳен ҳаст аз ваёям. Лекин падбаланд ки хоҳиш шида буд, ман шумода ирӯз падбаланд видео кардагием. Метавонед ина дархост кунен. Ҳамаш падбаланди хушрӯ ина тоза бори Дубай 580 сомонӣ кардагием. Аз пеш шояд ки бо қимат шава. Сезон шомадистай бори навда қиматтар бояд биён ё. Ина бинен ҳамин хеблес ки хушрӯ дора. Мана хучонам аҷоиб будай патча бинен. Фасони бадай паташ бо. Ана баъд бо як ранги дигарша нишон метиҳем. И рангам хушрӯвай уқа видеода хушрӯ наомадастай вале ай пеш рангакаш фасон накайд. Мулоиман ино мана партофта местан. Диден чихе хушрӯвакай. Ҳамаи ҳамино нархошон 580 сомонӣ. Янами падбаланди фасона. Ира бинеде чихе блеск дора. Хоҳишмандо гирен бурд мекунен аз ҳами качества. Барои чанд нафаре ки порсол аз амино гирифта буданд раҳмат мегӯянд. То ҳозира менависанд ки борортон хушрӯ, ҳамо бархи гирифтагимон нағз гуфта менависанд. Духтарако инаи кабуд шай бовар кунед ҳами айпеш хушрӯвай дар телефон сафедча омадастай, лекин аз наздик бо дили пир ҳами кабудша заказ кунед ваяй качествашам зурай хичам кабуд ян хе блеск дори фасонай. Ҳами ранги кабута телефони мақа хушрӯ нишон наметия фақат. Инаиш талха баргай бинен духтарако чихе блеск дора. Мана метавонен дархост кунен сабзи талха барг. Баъд бо дорем бардовӣ. Бардовишам хушрӯчаяй. Ина ай бардовине ки кам мондагиай. Бардовишам тёмный ай камакак рӯшан омадастай. Лекин хеле аз пеш тёмнитарай.